салом алейкум дӯстони азиз. мутаассифона имрӯз ҳукумати Точикистон расман тасдиқ кард ки коронавирус яъне COVID-19 аллакай дар Точикистон низ омадааст. аллакай 15 нафар бо ин вирус муайян ва тасдиқ карда шудааст ва бояд гуфт ки мутаассифона микдори беморон зиёдтар шудан мегиранд. ин хабаре буд ки рости манро бениҳоят ғамгин кард. чхеле ки шумо медонед, ман аллакай аз рӯзи 7 март барои шумо дар ин бора дар бораи ин беморӣ навор карда пешниҳод мекунам ва аллакай 8 навор оиди ин беморӣ дар шабакаи ман ҳаст. ҳозир вақти он расидааст ки ҳамин наворҳоро илтимос мекунам ки агар тамошо накарда бошед ё карда бошед такроран тамошо кунед, хоҳиш мекунам аз шумо. ва инчунин ҳамин наворҳоро агар ки тавонед ба ҳар нафаре ки ба шумо наздик аст ба он кас равон кунед, чунки онҳо бояд маълумоти пурра оиди ин беморӣ дошта бошанд. ба хотире ки вақте ки шахс агар ки маълумот надошта бошад, мутаассифона худро наметавонад ки муҳофизат кунад ва наметавонад ки ҳамин вирусро яъне паҳншавиашро боз дорад. мақсади наворҳои ман ҳамин буд ки ҳар як нафар оиди ин беморӣ маълумот дошта бошад ва ҳар як нафар тавонад ки худ ва наздикони худро муҳофизат кунад ва ҳатман гӯем ки аз ҳама муҳим ин ки паҳншавии ин вирусро кам кунад. дар он наворҳое ки ман оиди коронавирус суҳбат кардаги ҳастам ва ссилкаҳояшро дар поёни ҳамин навор мегузорам, ман фаҳмонидаги ҳастам ки ин чӣ гуна беморӣ аст, чӣ хел худро муҳофизат кунем, чӣ хел кунем ки ба дигарон нагузарад, чӣ хел худро ҳис мекунем, киҳо бемор мешаванд, киҳо бояд бисёртар худро эҳтиёт кунанд ва амсоли инҳо. ин бениҳоят муҳим аст. илтимос дароед ҳар як наворро тамошо кунед. ва инчунин як муроҷиати бениҳоят муҳим дорам ба мардуми худамон. ягона хоҳиши ман аз шумо ин аст ки мо мардуми мусалмон бояд паника накунем, чунки паника кардан баръакс шуморо ҳамин хеле мекунад ки шумо ягон корҳои беақлона мекунед, мисли оне ки муҳоҷирони туркмен дар Туркия барои муҳофизати худ аз коронавирус спирти техникӣ нӯшидан ва 54 нафар муҳоҷирони туркмен ҷони худро аз ин кор аз даст доданд. ин натиҷаи паника аст. биёед ҳозир нишон медиҳем ки мо чӣ хел мусалмон ҳастем. паника накунед, вале беэҳтиёт набошед. хоҳиш мекунам аз шумо. агар мо тавонем ки 2 моҳ тамоми қоидаҳоро риоя кунем, ман боварӣ дорам ки иншоаллоҳ ки пас аз 2 моҳ ҳама хуб мешавад. 2 моҳ хоҳиш мекунам ки ҳар касе ки имконият дорад ба дигарон кӯмак кунед аз ҷиҳати молӣ ва ғизо, чунки бисёри ҳамсоягони шумо боварӣ дорам ки бепулу беғизо ҳастанд. барои ҳамин аз ҳар яки шумо, аз ҳар як касе ки имконият дорад, пул дорад, хоҳиш мекунам ки ақаллан ба 2-3 ҳамсояи наздики худ ки камбағаланд барои 2 моҳ ғизо бурда расонед. илтимос мекунам. ҳамин вақте расидааст ки мо дасти якдигарро гирем ва исбот кунем, нишон диҳем ки мо чӣ хел мусалмон ҳастем. инчунин ба духтуроне ки моро тамошо мекунанд муроҷиат мекунам ки ҳар нафаре ки имконият дорад ки тариқи онлайн бо интернет гӯем бепул ба мардум маслиҳат диҳад, ба почтаи ман нависад. илтимос мекунам, чунки мардуми мо дар Русия имконияти ба духтур рафтанро надоранд. ман як нафар ҳастам, мутаассифона физически успед намекунам. саволҳо ҳар рӯз то 700 дона меоянд ба ман. интизори мактуби шумо ҳастам, ҳамкорони азиз. бовар кунед, савоб мегиред. дӯстони азиз, ман тасмим гирифтам ки ба қадри имкон тез прямои эфир кунам дар YouTube ва оиди коронавирус ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. аз шумо хоҳиш мекунам ки дар комментария нависед ки кадом соат мо прямои эфир кунем ки барои шумо ба қавле удобна бошад. албатта бояд бегонӣ бошад, чунки ман то бегоҳ дар беморхонам. аз шумо дӯстон хоҳиш мекунам ки ба шахсоне ки духтур нестанд ва маълумоти тиббӣ надоранд гӯш надиҳед. маълумоти аниқ ва дурустро ман ҳар рӯз аз сайти созмони тандурустии ҷаҳонӣ гирифта онро перевод яъне тарҷума мекунам ва ба шумо пешниҳод мекунам. ссилкаи ҳамон созмони тандурустии ҷаҳониро низ ман дар таги ҳар як наворам мегузорам. шумо даромада маълумоти пурра ва аниқро танҳо аз ҳамон ҷо метавонед дастрас кунед. аз сабабе ки ман дар шабакаи худ чанд навор дорам дар ин мавзӯъ, яъне дар бораи COVID-19, имрӯз тасмим гирифтам ки ба саволҳои шумо оиди коронавирус ҷавоб гардонам. чӣ хеле ки шумо медонед, ман аллакай ба 24 саволи шумо дар навори пешина ҷавоб гардонидагиам ва дар ин навор аз саволи 25 шурӯъ мекунем. саволҳо баъзеашон такрор аст. барои ҳамин дар поёни навор таймкоди саволҳо мешавад. касе саросима аст, вақт надорад, болои ҳамон вақти саволи худ ки дар зери ҳамин навор ҳаст зер мекунед ва наворро аз ҳамон ҷои даркори худ тамошо мекунед. хуб, сар мекунем аз саволи 25. доктор, спирт наёфтем, агар арақ қатишӯем мешавад дастҳоро? албатта ки мешавад, вале шумо бояд донед ки ақаллан 5-8 дақиқа бояд шумо дастҳоро бо арақ шӯед, чунки фоизи спирт дар арақ ҳамагӣ 40% аст.
ва спирти беҳтарин барои даст ин аз 65% боло бошад беҳтарин аст. Инро агар ки имконият бошад аз ин истифода баред. Саволи 26 доктор мегӯянд ки дар Русия агар ба COVID-19 гирифтор шавид, агар тоҷик, узбек ё қирғиз бошӣ табобат намекунанд ва дар Русия мегӯянд укол мекунанд ки тестар мурӣ. Дӯстони азиз, шахсан худи ман ягон бор ягон духтуреро надидам ки ягон шахсро барқасдона кушад. Албатта бо хатои духтурон одамон меморанд ва инро инкор кардан мумкин нест. Беморхона албатта ки концлагер нест, асри 21 аст. Бисёр бародарони мо аллакай рафта дар он ҷо гӯем ки сиҳат шуданд, табобат гирифтанд ва ба хонаҳои худ баргаштанд. Вале ягона чизе ки ман мехоҳам ба шумо маслиҳат диҳам, агар ки шумо дар ягон ҷо медонед ки аниқ ягон тоҷик, узбек кор мекунад, беҳтараш ба ҳамон ҷойҳо равед. ҳеҷ чиз не, ақаллан гӯем ки хубтар бо шумо муомила мекунанд ва яъне ки дили пурқати шумо дар он ҷо гӯем ки табобат мегиред. Доктор мегӯянд тестҳо худашон одамонро бемор мекунанд дар вақте ки духтур шуморо ташхис мекунад. Албатта ин конспирология аст. Ягон нафар, ягон духтур ягон бор ҷони худашро дар хатар монда ба дигар шахс яъне ки бемориро намегузаронад. Ба хотире ки шумо аллакай бояд худатон фикр кунед, яъне мантиқӣ ки яъне агар ки духтур ба ягон шахси дигар ҳамин беморро гузаронад, баъдан ҳамин духтур бояд бо ҳамон шахса табобат кунад ва ҷони худашро дар хатар монад. Ин дар ақл туғрӣ намегирад. Ба хотире ки шумо аллакай медонед ки аллакай аз 50 нафар зиёд духтурон дар Русия аз ҳамин беморӣ мурданд. Ягон духтур ҷони худро дар хатар монда ин корро албатта ки намекунад. 28 доктор мо документ надорем. Чӣ мешавад? Яъне моро дар беморхона қабул мекунанд ё не? Шуморо дар беморхона қабул мекунанд ва ройгон табобат мекунанд. Дӯстони азиз, аз ин хавотир нашавед. Ҳозир вақти документу ин чизо нест. 29 доктор илтимос гӯед ки мо барои пешгирӣ аз ин вирус метавонем доруи гидроксихлорихин харем ва истифода кунем. Дӯстони азиз, ман аллакай чандин маротиба шуд мегӯям дар ин масъала. Ин дору яъне зидди малярия аст, яъне зидди вараҷа аст ва инро эксперимент карда истоданд дар одамон. Яъне фоида мекунанд ё не, ин то ҳоло маълум нест. Барои ҳамин дӯстони азиз, ва бояд гуфт ки ин дору бениҳоят доруи вазин аст ва вақте шахс онро истеъмол мекунад, гӯем ки бениҳоят зиёд побочни эффектҳои зиёд дорад ва зарараш бениҳоят баланд аст. Барои ҳамин худсарона ин корро накунед. Ин доруро танҳо бо гӯем ки назорати духтур дар беморхона истифода мебаред. Тамом. 30 доктор, шахсоне ки аз ин вирус мемуранд, онҳоро ба хешовандон медиҳанд ё не? Мегӯянд ки месӯзонанд онҳоро. ин бародар албатта ки Русияро дар назар дорад. Бояд гуфт ки Созмони тандурустии ҷаҳонӣ мегӯяд ки шахси аз коронавирус мурда наметавонад ки бемориро ба дигарон гузаронад. Вале ба ҳар ҳол маслиҳат медиҳад ки чӣ хел рафтор кардан бо мурда бояд худи беморхона мувофиқи қарорҳои дохилии ҳамон беморхона қабул кунад. Вале он ҷо албатта ки Русия аст, ҳама кор шуданаш мумкин аст, метавонанд ҳатто мурдаро диҳанд ба наздиконаш. Лекин онҳоро месӯзонанд ё ин ки не, вобаста аз он аст ки хоҳиши гӯем ки ҳамон хешовандон чӣ гуна аст. Инчунин агар ки мурда соҳӣ пайдо накунад, одатан онро албатта ки месӯзонанд. Ягона чизе ки мехоҳам гӯям, дар вақти шустани ҳамин гуна бемор ҳатман шумо бояд гӯем ки аз перчаткиҳо яъне дастпӯшҳо истифода баред. Тамом, ин кифоя аст. Саволи 31 вақте мо дар Точикистон ба ин беморӣ гирифтор шавем, мо бояд чӣ кор кунем? Шумо бояд ҳатман ва ҳатман ба ёрии таъҷилӣ занг занед. Ҳатман маслиҳат пурсед. Онҳо ба шумо албатта ки мефаҳмонанд ва кӯмак мекунанд. Саволи 32 доктор, агар шумо як маслиҳат диҳед барои бемор нашудан, ин чӣ маслиҳат аст? Тез шустани даст ақаллан 20-30 сония бо собун. Саволи 33 аз кадом намуди собунҳо истифода кунем? Аз кадомаш ки пулатон мерасад? 34 доктор, иммунитетро чӣ хел баланд кунем? Дар ин мавзӯъ ман аллакай як навор дорам. Дар поёни ҳамин навор ман ссилкаи онро мегузорам. ҳатман дар омада тамошо кунед ва маълумот гиред. Саволи 35 доктор, агар бинияамонро тез бо намакоб шӯем, ин метавонад моро муҳофизат кунад ё ин ки не? мутаассифона не, ин бефоида аст. Дӯстони азиз, ман аллакай чанд бор шуд дар ин мавзӯъ гап зада истодам. Саволи 36 дар интернет як навор паҳн шуда истодааст ки дар он духтур мегӯяд ки барои фаҳмидани коронавирус бояд 10 секунд нафасатро дорӣ ва пас аз он агар сулфа биёяд, аниқ ин бемориро дорӣ. Дуруст аст? Не, албатта ин дуруст нест. Ба ҳар сафсата илтимос бовар накунед. Сайти Созмони тандурустии ҷаҳонӣ ки ҳар рӯз маълумотҳоро нав мекунад, ҳар рӯз маълумотҳои дурустро мемонад, ман ссилкашро дар поёни ҳамин навор мегузорам. ҳатман маълумотҳоро хоҳед ки агар аниқ гиред, аз ҳамон ҷо даромада гиред ва ман низ инчунин маълумотҳоро аз ҳамон ҷо гирифта барои шумо навор карда пешниҳод мекунам.
саволи 37 доктор мегӯянд ки ҳамин беморӣ соли 2003 пайдо шуда буд дар Хитой. ҳамон беморӣ аст. албатта ки ин хел нест. Якмаш ки ин беморӣ SARS ном дорад, ҳамон беморӣ яъне ки шумо дар назар доред, ин соли 2002 пайдо шудагӣ буд дар Хитой. ва ин беморие ки айни замон ҳаст, ин SARS-CoV-2 ном дорад. барои ҳамин ино аз якдигаришон фарқ мекунанд. ҳарчанд ки аз як оила, яъне оилаи коронавирус ҳам бошанд, материали генетикии он ва аломатҳояшон ҳатто фарқ мекунад. саволи 38 доктор, сигаркашӣ метавонад муҳофизат кунад, яъне ки ба ҳамин беморӣ гирифтор нашавӣ? Баръакс, шахсони сигаркаш дар риски вазнин гузарондани ҳамин беморӣ ҳастанд ва гирифторшавии он. дар саршавии беморӣ, яъне ки моҳои январ буд ё декабр буд, олимон фикр мекарданд ки шахсоне ки сигор мекашанд онҳо бемор намешаванд ё ин ки бемориро сабук мегузаронанд. вале баъдан пас аз якчанд гӯем ки ҳафта аниқ шуд ки баръакс будааст. барои ҳамин сигор накашед дӯстони азиз. 39 доктор, дар вақти ин беморӣ ё дар вақти грипп души гарм ё ваннаи гарм кунем мешавад? албатта ки не дӯстони азиз. ба қавле гӯем категорически мумкин нест ванна кардан, яъне оби гарм, дар ҳолате ки шахс агар тасб дошта бошад. мумкин нест дӯстони азиз. саволи 40 доктор, ба мо аломатҳои вирусро гӯед то ки мо фаҳмем. дӯстони азиз, дар ҳамин шабака ман аллакай дар ин мавзӯъ гап задагӣ ҳастам. илтимос ссилкаашро дар поёни ҳамин навор мегузорам. касе надида бошад, дар омада тамошо кунед ва маълумот гиред. саволи 41 испанд кӯмак мекунад ё не зидди коронавирус? испанд агар кӯмак мекард дӯстони азиз, Хитой, Эрон, Испания, Америка, Италия ва иноро кӯмак мекард, чунки дар он ҷо испанд аз мо дида зиёдтар мерӯяд. 42 картошка чӣ? чунки дар Точикистон картошка қимат шудааст. картошка фақат ба картошкафурӯшон кӯмак мекунад. тамом, ба шумо не. дӯстони азиз, дар охир аз шумо хоҳиш мекунам, илтимос мекунам ки паника накунед. баръакс эҳтиёт кунед. тарсидан албатта ин чизи муқаррарӣ аст. тарсидан моро водор мекунад ки эҳтиёт кунем. вале паника кардан ин баръакс ба зарари худи мо аст. мо албатта ки мусалмон ҳастем ва ба тақдир боварӣ дорем. дуо кунед ки ҳар чӣ зудтар ин вирус аз байни тамоми мардуми ҷаҳон нест шавад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.